расман муҳориба дар вазни сабук байни Грант Доусон бо рекорди 21 ва Боби Грин бо рекорди 34 рӯзи 8 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский боварӣ дорад ки дар реванш чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро шикаст медиҳад. фикр мекунам ки муҳорибаи ман зидди Ислам дар турнири UFC 300 маънои калон дорад. ин кори хеле хуб мешавад. агар дар турнири UFC 300 дасти маро боло бардоранд, пас ин сценария беҳтарин мешавад. ман фикр мекунам ки ин яке аз ҳама муҳорибаҳои калоне ҳаст ки ташкил карда мешавад ва ман дар ҳақиқат ба ин чиз боварӣ дорам. бисёри одамон боз муҳорибаи моро дидан мехоҳанд. якум муҳорибаи хеле конкурентӣ шуд ва ман кафолат медиҳам ки ин дафъа ман ӯро шикаст медиҳам, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи Волкановский ва Махачев бо қарори доваро ба фоидаи Махачев ба анҷом расид. аммо бисёри мухлисон аз ин қарори баровардаи доваро розӣ набуданд. баъди ҳамон муҳориба Волкановский зидди Яир Родригес муҳориба гузаронида ғалаба ба даст овард. ана Ислам Махачевро бошад рӯзи 21 октябр муҳориба зидди Чарлз Оливейра интизор аст. президенти UFC Дана Вайт кафолат намедиҳад ки реванш байни Исраил Адесаня ва Шон Стрикландро дарҳол ташкил мекунанд. одамо аз ман оиди реванш пурсиданд ва ман дар ҷавоб гуфтам ки реванши онҳо маъно дорад. аммо он суханҳое ки баъзе журналистои беақл чоп карданд, ман ин суханҳоро гуфтагӣ нестам. ман нагуфтам ки мо реванши онҳоро ташкил мекунем. ман танҳо гуфтам ки реванши онҳо маънои хуб дорад. аён аст ки мо вариантҳои зиёд дорем ва ман ҳоло ҳам зид нестам ки реванши онҳо бо Исраил баргузор гардад. аммо мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Вайт. дӯстон, рости гап Дана Вайт худаш дар пресс-конференсия баъди муҳориба гуфт ки фикр мекунам ки муҳорибаи навбатӣ реванш мешавад. ана имрӯз боша аз ин суханҳои гуфтаи худ даст кашида истодааст. А что будет происходить с весовой дальше? Будет ли Шон драться с новым претендентом или мы увидим реванш? Я думаю, будет реванш. Это было бы логично, было бы интересно. лекин дӯстон, медонем ки барои чӣ имрӯз Дана Вайт чунин ҷавоб дод. барои оне ки моҳи оянда, аниқтараш рӯзи 21 октябр ҳамзат зидди Коста муҳориба мегузаронад ва агар ки ҳамзат ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, пас ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. чунки айни замон ҳамзат яке аз ситораҳои калони UFC аст ва чемпион будани ӯ ба ташкилот фоидаи калон оварда метавонад. ба фикри худи шумо дӯстон, Исраил Адесаня сазовори реванш ҳаст ё не? метавонем фикротонро нависен. яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Муин Ғафуров нақша дорад ки муҳорибаи навбатии худро моҳи октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 гузаронад ва шаби гузашта Ғафуров ин акси худро чоп карда навишт ки Абу-Даби ба наздикӣ вомехӯрем, иншааллоҳ моҳи октябр рафтем. ҳамин тариқ Муин фаҳмонда дод ки моҳи октябр дар Абу-Даби баромад кардан мехоҳад. рақиби ӯ кӣ мешавад ҳозирашда маълум нест. бояд қайд кард ки Муин дар вазни 61 килограмм баромад мекунад ки чемпиони ин вазн Шон Омели аст. ҳамчунин дар ин вазн чунин ҷангварони машҳур ба монанди Алҷамин Стерлинг, Мераб Двалишвили, Генре Сехудо, Кори Сентхаген, Пётр Ян, Марлон Вера, Сонг Ядонг, Роб Фон, Доминик Рус, Педро Муноз, Умар Нурмагомедов ва боз дигар варзишгарон ва дар оянда Муинро дар ин вазн муҳорибаҳои хеле калон интизор аст. мо боша ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои ватсапи дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.